ассалому алайкум дӯстон, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Хонатеҷе, мардими ютуб, мардими муҳоҷир, мардими мусалмони Тоҷикистон. Ҳама каса созен хубен. ирӯз 16 январи соли 2025 Хонатеҷе навор кард баҳри шумо беҳтарин навор. Фақат навора то охир тамошо бикунед. Замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе боша дар WhatsApp рӯй кунед. Дар навори бадна дар ютуб, тикток, инстаграм реклама фасонаш мекунем да ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон посредник хонаҳотона савдо карда битем. ирӯза наворда ҳастай мерседеси 15000 сума рӯй кардан, фермаи фурӯшӣ рӯй кардан, хонаҳои арзонак рӯй кардан. мақсад як ҳуҷрагам дора, ду ҳуҷрагам дора, се ҳуҷрагам дора, 160,000, 180,000, хулас 200,000. нархҳо беҳад, нархҳои зур. Территория Душанбе беҳад бисёр хонаҳо рӯй кардан. навора тамошо кунед. Фақат лайк бизанед, подписатсия кунед. ман навора сар мекунам бачаҳо. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудотиёбӣ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон рӯй кунем бортона. ана ака мегзарем ба якумин замини рӯйкагӣ. замини фурӯшӣ рӯйимон карданд ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гурхурда, деҳаи ҷавононда қарор дорад. 6 сотиқ замин дорад. хоб пашти ҳамаи тарафош маҳкам кардагӣ бачаҳо нигоҳ кунда. ҳоҷат ба забор гирифта намешавад. 6 сотиқ заминай ба номи хидмай мега. дар наздикиш магазин астай, 20 метр дурай. мактаб кадестан. ҳозирашта мактабаш дуртаракай не ки дар наздики мактаб кадестан мега. об светам дора. анаи временкашай бачаҳо нигоҳ кунед. занг бизанен, масиҳат карда бигиренша. фақат лайк монен, подписатсия кунен. ҳамин Хонатеҷа чӣ наворе мекунад фақат барои шумо ҳай дӯстон медонен. не ки як тараф дастгирӣ шава, бо як тараф хонаҳои арзон, замино, квартиро монда мешава. нархша 120,000 сомонӣ мега. дар 120,000 ҳамин хеле ҷои зура заминша мехарен дӯстон. ассалому алайкум дӯстони азиз мега акамон. манда замин дар коре аз территорияи шаҳри Душанбе боша 3 сотиқ боло боша мегирам мега. рақамҳои ватсапм ахириш 0875 занг бизанен. кадомитон дорен ина марамат ма мехарам мега акамон. анаи хеле эълон агар каси дар кор боша, агар мисол заминора фақат дӯстон фаромӯш накунед ки тариқи эълон ёфта метавонед, чунки замина мода кам рӯӣ мекунанд. сабабша фаҳмед да дӯстон. ба ҳамон хотир фақат тариқи эълон кадомитон 3 сотиқ боло замин дорен, акада занг бизанед ай Душанбе. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшие ки дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. ана хонаи фурӯшӣ роимон карданд ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Ортабуза қарор дорад. 4 ҳуҷра, масоҳати 8 сотиқ замин дорад. хонаҳош 5x4 ва 5x6 ва 3 дар хона. мақсад ремонт дора, якташ беремонт. мактаб 100 метр дурай. хоб бунгоҳи тиббӣ дар пеши хона мега. документо 100%. о дора, свет постоянный. ватсапи ман нарх 250,000 сомонӣ. боз муомила карда мешавад. нигоҳ кунем бачаҳо азиз, як чизро мегум. ҳамин соҳибмулк гуфтагие ки мактаб 100 метр, бунгоҳи тиббӣ наздик шуда мега. ҳуҷҷато 100% ҳай. об дора, свет постоянный мега. ҳамин хеле мо дар маълумот додам дӯстон. бо дар комент мешавад ки иҷода свет постоянный нест. мегзарем ба сеюмин мерседеси фурӯшӣ. мерседеси кузуфи 190 рӯй карданд ки дар ноҳияи Восе. соли бароиш 1991. дизелни, коробка механика, объёмаш 4 силиндра мега. краскашам тоза ҳай.
балона ҳолати миёна арзон ҳам мешава. краска нав нархша 15000 сомонӣ мегӯяд. шумо дар 15000 сомон ҳамира метавонед бихарен. кадомитон замин, мошин, хона, квартира чизе дорен, видеонавор кадароӣ кунен. дар навори баъдна дар канали ютуби Сауду ТВ, Хона ТЖ, ТикТок, Инстаграм рекламаи гариниш мекунем. тезтар ҳаракат мекунем, фурӯхта битем дӯстони азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷӣ Шариф, кӯчаи Маслабойка да қарор доштааст. об свет дора. хоб сотихаш 304, мақсад 3 сотих замин, 3 дар хона. ватсапшон 5999 да ҳозир метавонен занг бизанен, маслиҳат карда бихарен. 250000 сомонӣ. нархша 250 та меган. муомилаи созам дорам. як савол ҳаматонда, ҳамин навор чӣ хелай маъқул шид ё ки маъқул нашид? нарх навоҳо чӣ хелай арзонан, қиматан? ҳатман фикротонро дар таги комментария нависонда монед дӯстон азиз. аз куҷо то чанд сума хона дар кор? аз куҷо замин дар кор? аз куҷо квартира дар кор? ҳамаша фақат дар комментария нависен. иншоалло ҷавобтон метиҳем бачаҳо. панҷумин эълони ирӯза. фурӯши дару тирезаҳо, тамоми чизҳои хона барои хонаҳо. шаҳри Душанбе, территорияи ресторани Буракда қарор дорад. рақамҳои 7363 7363 918 қатӣ 111 қатӣ. ватсап дастӣ кор мекунад. хоб телевизор дар корай, мошинаи ҷомашӯӣ дар корай, тиреза дар корай, халаденик дар корай, кондисионер дар корай, тахтаву рейкаву меху болғаву балтаву дигаро дар корай. ина марамад акада занг бизанен, ҳамаша ёфта метавон. нави пачка нестая. ай бозорда гарени фарқият дора, медонен? ай бозорда фарқиятшон гарени бисёрай. мақсад истифода бурдаги ҳам боша, ҳамун тахта ҳаёхӣ ёки ҳамун кондисионера, ҳамун печкаи оҳанияй. занг бизанен дӯстон, акахатӣ бигӯен номероро аз канали Сауду ТВ ёки Хона ТЖ. Сауду ТВ бигӯен бихубай. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ 3 хона 2 сотих замин. рақамҳои мегафон, рақамҳои ватсап шонда занг бизанен, маслиҳат кунен, адресро гӯш кунен. рӯбарӯи мошинбозори Душанбе, нарх гарени арзонаи. наздикии шоҳроҳи Душанбе, Қурғонтепа транспортҳо ҳастанд, балниса ҳастай, мактаб, магазин ҳастай, об свет ҳастай. мақсад ҷои зурай мега. ранги ҳама ҷо беҳтарин места. хонаҳо коробка, ҳамин ҳолат ҳамин состояние кардагиай. бо кирпичи пухта 3 ҳуҷраш кардем, 2 сотих замин дорем. ҳамун нафарои мада занг мезанем ки ҷо даен ки ай территория мошинбозор хонамон ина марамад дӯстон бигирен. охи фақат дар ватсап мо менависем ки ака ягон хонаи мон ки территорияи мошинбозор да боша бигирем. ина мондем ку занг бизанен, маслиҳат карда бигирем бачаҳо азиз. нархаш 235000 сомонӣ ки бо муомилаи созам мекунанд шав. фақат лайкора монен. ба хотири хонаҳои арзоне ки Хона ТЖ мемона, лайк, подписатсия, поделитсия, чӣ қадар дастгирӣ бисёр боша, бо шумораи хонаҳои арзон дар канали мо зиёд карда мешавад. дӯстон медонед, нафароида ки мақсад заминтон дар корай, дар ватсап нависен, мо навори баъдна эълон мекунем ки ҳамин акада мисол замин дар корай, кадомитон дорен, занг бизанен мехара гуфта эълон мекунем, ёки квартира, аренда, комнат, нашод ҳамаш дар ватсап мо бинависем бачаҳо. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшие ки дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. аниқтараш квартираи фурӯшӣ. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинград паворот да қарор дорад. 7 этаж, як ҳуҷрага 38 метри квадратӣ. нархиш 330000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапш кор мекунад. ҳозир занг бизанед, барем бихаренаш. канечкаи машуткаи 41, пеши коллеҷу пеши мактаб миёна да мега. дом новостройка ба $30,000 $, ба рубл 2,75,000 рубли русӣ ки бо савдош мекунанд.
документу сатвойза ремонт просто бомба люкс кардагиай хона бо ҳамаи шароитҳои хуби замонавиш кардагиай 330 табите ина марамад мара сирка зиндагӣ кумегака занг базанен дӯстод маълумоти бештарша аз Соҳиб Мулк дастрас бикунем бачаҳо азиз. хонаҳотон ранги ами ака видеонавор кунен рӯй кунен мақсад ба видео рекламаи фасони хушрӯи замонавӣ мешавад дӯстон медонен ами видеонавор кунен 1 ё 2 минут мада рӯй кунен худо хоҳад дар наворои баъдна ютубай тиктокай инстаграмай ки ҷои дар корай рекламатон мекунем дӯстон ҳаракат мекунем савдо кабутем. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшие ки дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. анаиш гарени арзоне нигоҳ кунед да. хонаи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар гардиши Ленинград як ҳуҷрагаш 38 квадраташ 165,000 сомонӣ. варианти 2 ду ҳуҷрага 41 квадраташ 180,000 сомонӣ. варианти 3 хоб ду ҳуҷрага 52 квадраташ 200,000 сомонӣ. рақамои дастӣ рақамои ватсапш кор мекуна ҳозир занг базанен барем бахаренаш. мегадом новостройка 10 этаж. хоб маълумоти бештар занг занен мега ки ҳамаи хонаҳо дар соколни этаж қарор дорад. хонаҳо дар соколни дару тирезаҳош главни падабой хоб кадаги тайёракай маълумоти праша занг зада бигирем бачаҳо азиз. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшие ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. анака гӯш кунед. боз хонаи фурӯшӣ роимон карданд ки дар шаҳри Душанбе Каратегинскида қарор дорад. 2 этажа 4 ҳуҷрага 2 сотиқ замин масоҳат дорад. хоб канечкаи машуткаи 5 хона пашти мега 80% тайёрай бучидагиай документо сатвоиза умуман проблема нету. хоб ҷош ҷои хубай хоб конкретни харидоро занг бизанен аз номи канали хонатеҷа занг занен боз скидкаи гарантион мекуна. об свет дора проблема нестай мактаб наздикай беморхона ҳастай аптека дора бародаро маърамат ина масъя кунен ҳамроҳи Соҳиб Мулк рақамоша мемонем 2077 ватсап шунай аз номи канали хонатеҷа занг занен нархша мега ки 260,000 сомонӣ. абача дар 260,000 метонен бихаренаш. дига чикор кунем чӣ навор кунем бачаҳо дига беҳтарин хона Каратегинскида қарор дора занг занен. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки бо мини фермаш ҳамроҳш мини ферма дорад. адресҳо ноҳияи Рӯдакӣ повороти Ленинград дар участкаи Адолат қарор дорад дӯстон азиз. хоб 4 дар хона 8 сотиқ замин масоҳат $120,000 1,304,400 сомонӣ мега. аками 400 хат мезадан мешида хайҷи гап не 1,304,400 сомонӣ. ватсап шона ҳозир занг бизанен маслиҳат кунен маъқул боша бигиренаш. хоб дӯстон фикротона дар комментария ҳатман нависонда монен. ирӯза навор ба 10 дона эълон тамом шид. мақсади гап чизе ки роӣ кардан чизе ки хоҳиш кардем чизе ки ёфтем ҳамаша навортон кардем. далши наворора бо тамошо кунен наворои баъдина ё ки наворои пешина ҳам астай баъзе хонаҳо мақсад савдо карги нештай ёштам занг запирсен не ки лайкора бизанен бо поделиться кунен подписаться кунен хулас дастгирӣ кунен фақат дастгирӣ. номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе боша дар ватсап рӯй кунен реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафаре ки хонаҳотона аренда меспорен бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен фақат дар ватсап нависонен навори баъдина эълонтон мекунем ёфта метем иншоалло. лайкора монен максимални подписаться кунен зиндаву сарбаланд бошед.